иқлими мусоиди ноҳияи дӯстӣ ба кишту парвариши ҳама гуна маҳсулоти кишоварзӣ мусоид мебошад. ҳамин аст ки деҳқонони заҳматқарини ноҳия бо истифода аз шароити мусоид дар 4 фасли сол зироати кишоварзиро истеҳсол намуда маҳсулоти хушсифату аз ҷиҳати экологии тозаро пешниҳоди бозорҳои мамлакат мегардонанд. кишоварзони ҷамоати деҳоти деҳқонободи ноҳия аслан ба зироаткориву чорводорӣ шуғл дошта дар ин самт таҷрибаи бойу ғанӣ доранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти деҳқонобод дар соҳаи чорвопарварӣ машғуланд ки айни ҳол вобаста ба қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар хонаи иstiqomatии аҳли оилаи Ҳайдбобо парвариши чорво баро монда шудааст. ҳама шароитҳо муҳайё карда шудааст. таъмини озуқавории мамлакат баро монда шудааст. дар оянда ният доранд ки сокинон парвариши чунин чорвора зиёд кунанд. хоҷагии деҳқонии Ҳайдбобо воқеъ дар деҳаи дӯстии ҷамоати деҳоти деҳқонобод дар ихтиёри худ зиёда аз 7 гектар замин дорад ки дар он анор, себ, шафтолу, пиёз, картошка, маккаи дон, ғалла, пахта истеҳсол карда мешавад. тавре ки масъулини хоҷагӣ изҳор доштанд, ҳосили имсола нисбати солҳои пешин ниҳоят хуб аст ва кӯшиш доранд ки аз боду ҳавои мусоид истифода бурда ҳосилро зудтар ҷамъоварӣ намоянд. дар баробари заминҳои хоҷагии деҳқонӣ заминҳои наздиҳавлигӣ низ хуб истифода бурда мешавад. дар 16 сотиқи замини наздиҳавлигии худ Алишер Ҳаитов, роҳбари хоҷагии деҳқонии Ҳаитбобо, боғи анор парвариш менамояд ки ҳоло ғарқи ҳосил аст. онҳо анорро ҷамъоварӣ намуда ба навъҳо ҷудо мекунанд ва дар сардхонаҳо то моҳи март нигаҳдорӣ менамоянд. тавре гуфта шуд, ҳар як донаи анор дар халтаҳои селофанӣ печонида шуда дар қутиҳои махсус ҷобаҷо ва нигаҳдорӣ карда мешавад. ҳамзамон баробари истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ Алишер Ҳаитов ба чорводорӣ низ шуғл дорад. дар хонааш беш аз 60 чорвои калони хушкзод нигоҳубин карда шуда захираи хӯроки чорво ки беш аз 150 тоннаро ташкил медиҳад барои фасли зимистон омода карда шудааст.